Мо бародарои азиз дар ҳамин дуни мазор зиндагӣ менем. Ин ҳамин мазора Худованд хай чикор кунем, маҷбур шудем дар ҳамин ҷо омадем зиндагӣ кестем. 3 сол мешавад, 4 сол мешавад дар дуни ҳамин мазор да. Ман на бача дорум, на шу дорум, ҳеҷ ка надорум ёрдамам кунад. Хай шумо хоҳиш дорум ки Парвардигор Худо умри дароз субтия Худованди Карим нигаҳдор. Хай чикор кунам, ман маҷбурӣ мадам ҷа истодам. Маҷбур шудам ҳамҷа омам истодам, чикор кунам охи. Ҳамёрон азиз, ина ҳами шаҳри Бохтар омадем, деҳаи Кушомонда. Ина апамда хабаргирӣ омадем, ина торта овардем. Ина бачаҳода либос гирифтем. Раҳмат Худо умри дароз субтия Парвардигори Карим. Худо умри дароз субтия Худованди Карим нигаҳдор ту боша Парвардигор. Хайру кагит ва бадаргош қабул кунад. Хайру кагиту хайри қиёмат шава. Худованд Карим дастгир шава Парвардигор. Раҳми ман хӯрде Худо. Омин. Кишоиши кор барори кори Худои Худованди Карим. Дар ҷое ки боши соқ саломат боше Парвардигори Карим. Дар раҳои дур дар нигаҳдор ту боша Парвардигор. Ғами мана мехӯре, ғами шуморо Худованд бихӯра Парвардигори Карим. Нигаҳдор ту боша, хайру кагит ва бадаргош қабул кунад. Худои дунишин нигаҳдор ту боша дар ҳамун шаҳрҳои ғарибӣ. Парвардигори Карим Худо умри дароз субтия бачадор ту кунад. Соҳиби зиндагӣ, соҳиби хона дар ше Парвардигори Карим. Хайру кагит ва бадаргош қабул. Бахти субтия Худованди Карим аз касар нашава Худованди Карим. Дида шумо да либос гирифта. Ина бачаҳо форма овардем, мепӯшонем. Пулои роҳи кадагитонда ина ҳами чизоро гирифтем. Салому алейкум ҳамёрони азиз, омадем ба канали Тошостан. Дастгирӣ кунем. Ина бозарода форма овардем. Бародари азиз, ина пӯш либосута биё иҷа. Пӯш кӯча рост. Худо умри дароз тия бачаим нав Парвардигори Карим бахтиш тияван. Худованди Карим ам та бачадорш кунав. Ами раҳми мора мехӯра Худованд раҳм шава. Аз касар нашава Худованди Карим. Пулои амакитон рӯи кадагида шумо да либос гирифта. Раста. Ай. Иншаллоҳ хуб мешавад. Хош шуд, хеле хош шуд. Иншаллоҳ хуб мешавад. Ина биё. Шапкатам пӯшонӣ. Yusuf Süleyman. Тағой касал шид, банdiша хабаргириш нарафтем. Тағой хабаргир омадина. Размери худша гирифта буд. Ана либоси ҳамаш шумо ба харбиям хонадор бошед. Биё кӯчаи рост. Хаб. Film напишем. Ҳама чӣ мондагӣ ида. Ҳама чӣ мешада? Ана барои ту рӯй кардам акю. Худованд дод туда. Ина ҳама чиро Худованд дод туда. Тура ҳама чиро Худо дод. Бибин. Худованд дод туда. Худо бача мекия. Раҳмат, раҳмат. Бир, асар, асар. Кучай рост. Кучай, ана. Биё, биё, кашо. Ис нигоҳ, ис, ис, ис. Аҳа. Биё, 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 саросима нашав, на. Қарб, саросима нашав, қарб. Ки доди либосора? Худо дод. Ин либосора ҳама кам дод, ҳам Худо. Якумиш Худо метиҳад ҳама чиро. Якумиш Худо дод ва дуюмиш кам. Вақти кам шуда ҳама чиро Худо метиҳад. Биё, исм нигоҳ. Тарафи ма. Биё. Инҷа та буха. Биё, биё, биё. Биё, баракалло. Не, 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 не. Хеле шапкаи биё. Киёнкота нагирифтам меша? Я дуо биё. Пеш ака дуо тиям. Дуо тия. Ако да ҳамун ки да мусофиро да дуо тия ило. Газа. Газанем, газанем. Газа, газа. Дуо тия. Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Хуш омадем ба канали Кутошофсал. Моро дастгирӣ кардан шукри Худо ҳамин хайр кардагӣ кӯмакотона Худованд дар даргоҳаш қабул кунад. Мо хайр кардем, ҳамин кӯдакҳоро либос оварда ҳамаш шавай кардем. Иншоаллоҳ Худованд хайртонро дар даргоҳаш қабул кунад. Бо дастгирӣ кунед ҳам хапаншона. Ина ҳозир дастгирӣ кардем, ҳашт чек шаста дар банк дидем. Мудам партов дадем дар картаву камта дода либос гирифтем, полни ҳамаша карда омадем. Ин ҳозир дар банк ҳозир дар картошон ҳаста 6821 сомон ҳаста дар картошон. Габза. Ако, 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 ако. Нохоҳем ки аз мисоли яхмад. Раҳмат на лоқа на ягон сомон гафато яхма бием хозем барем якум сумна шапри ҳамолар кутугундор ина раҳмат ёрдам ки ина лоқ мегирифтам ягона ягон сомон гапартова дар карта як хона биём хезем барем хайр хайр қомат шавад. хайр кардӣ ту хайр қиёмат шавад. Хайр кардӣ ту хайр қиёмат шавад. Раҳмат кунад гузаштагон шавад. Худо умр дуруст диҳад. Раҳмат кунад гузаштагон Худо умр дуруст диҳад. Худо нигаҳбон бошад. Ягон сомон гапа дуо карда бошад. Пулак Худо дод, ина инам либосхонам Худованд дод шумода. Ина ҳамаша Худо дод, ина соҳиби хона мешӣ. Ту калон чӣ мешӣ? Худо пурсида чӣ мешӣ? Худованд ту давай кунад, калон мекунад. Мадин чӣ мешавад? Ранги мори хунасоз кунад. Ранги ма мори хунасоз кун мешӣ? Айхто ки хоҳидам ки то бия. Ҳама касода. Биё, илоҳ омин. Это дебат будет, это дебат будет. Илоҳ омин. Акой рази, Худо илоҳ омин. Илоҳ омин. Илоҳ омин. Худо умр дуруст диҳад. Сумка тут. Я се сомон гапа биё хунасо бахшо барем. Хайр кард. Худо хайр кард. Салом алейкум бачаҳои раҳдурии Худованди Карим нигаҳдор ту бошад дар шаҳри мардуму Парвардигори Карим хайру кагид ва ба даргоҳаш қабул кунав. Худои ҷони ширин фарзанддор ту кунав, дарди ғама набине Парвардигори Карим. Эй дунё ӯ дунё ту обод кунав Парвардигор. Хайру кагид ва ба даргоҳаш қабул кунав. Шумо ғами моро ҳам хӯрде, Худованд ғами шуморо бихӯрад. Дар шаҳрҳои дурин дар Парвардигор нигаҳдор ту бошад. Барори кор ту битияв, Худованди Карим кушоишу кор ту битияв, тани саат ту битияв. Худои ҷонишин дар ҷое боше, соқ саломат боше. И хайру кагид ва ба даргоҳаш қабул кунав. Худованд амри дуруст ту битияв, Парвардигори Карим. Хай як ёрдам мегам кунед ки ҳам як соҳиби як хона шам Парвардигор. Аз шумо ҳам хай талаб дорам, Худованди Карим нигаҳдор ту бошад дар шаҳрҳои ғарибӣ ва Парвардигори Карим нигаҳдор ту. Илоҳи омин дар пеши мазорам дар Худованд илоҳи омин кушоиши кор барори кор Худои Худованди Карим хайрот ва даргоҳаш қабул кунам. Худованди Карим Худованди Карим нигаҳдор ту бошад дар шаҳрҳои дур дар нигаҳдор ту бошад Парвардигори Карим. Мана дар ҳамин мазор Худованд раҳм хӯрде, мана ҳамин мазор буде. Худо хайри карди ту хайри қиёмат шавад. Парвардигор рустами моран тани саат битияв Парвардигори Карим Худованд нигаҳдор бошад. Се бор чор бошид барои ман меояд айму душанбе мехезад барои ман меояд. Худованди Карим амри дурозаш битияв, тани саат битияв. Ҳамата Худованд нигаҳдор бошад дар шаҳрҳои мардум. Худои ҷонишин нигаҳдор ту бошад Парвардигори Карим. Мана раҳми мана хӯрда Худованд. Ассалому алайкум бачаҳои раҳдурӣ, муҷоҳиди раҳдурӣ, Парвардигор бачаҳои раҳдурӣ Худо амри дуруст шав. Парвардигор Карим Худованд нигаҳдор. Худои ҷонишин амри дуруст ту бития Парвардигор. Худованди Карим ай бало офато нигаҳдор ту бошад. Шумо ғами мана хӯрде, Худованд ғам ту бихӯрад Парвардигор. Ман бачаҳо ҷун ҳамин ҳами хонаи додарам дар зиндагӣ мекардам. Чанд сол дар хонаи додарам будам бешавҳарам. Ду духтар дорам, як духтарам хай худоро шукр дар хона дар хчаи духтарам қаҳр омад ҳамиҷа. Шуш як пионистка ҳай. 3 сол шуд омад ҳамиҷа хатим ҳай. Ҳай дар ҳамин хона дар омаам истодам, кӯдако соз нашидан хестам омаам ҳамиҷа. 3 сол шуд дар ҳамин хона килонкаги дар ҳамин мазорам даам. Ҳай Худованди Карим дастгири шумо шавад ки як ёрдамам кунед ки соҳиби як хона шавам. Духтарам хай мазаш нест, хидмам духтармам мазаш нест, хидмам мазаш нест, давлени ғамам додест. Духтармам ду бор оператсия хӯрдагӣ, хидмам ду бор оператсия хӯрдагӣ. Саломатиам ба коре ки калона намешавад, саломатиам соз нест. Хай Худованди Карим аз шумо талаб дорем ай бачаҳо ки як ёрдам кунед ки соҳиби як хона шавем, ҳамҷа биброем бирем. Ина 9000 рубл да пони либос када овардем ёда хайр каде. Бай хайртона Худованд аз хайру қиёмат куна, Худованд дар даргоҳаш қабул куна. Гиритон да гудако ниёзманд аст. Ин гудако бепадар ай дастгирӣ кунед. Худо амри дуруст тия Парвардигор Карим хайру кагит ва ба даргоҳаш қабул куна. Ина самовар хайру кагит ва лоқ ба гудакора либос гирифт, форма гирифт, овард. Худованди Карим хайру кардагит ва ба даргоҳаш қабул куна. Хая ёрдам мега ки соҳиби як хона шуд. Амҷа бибром бира. Худо амри дуруст тия Худованди Карим нигаҳдор ту бошад дар шаҳрҳои дурда. Худованд ман ғами мана хӯрда, Худованд ғам ту бихӯра, Парвардигори Карим. Худованд нигаҳдор ту бошад дар ҳамон шаҳрҳои дурда. Эй ёрдам мега, ай шумо хоҳиш дорам ки ай ёрдам мегам ки соҳиби як хона шав. Худо амри дуруст тия Парвардигор баракат биёбе. Худо ҷунишин хайру кагиту хайри қиёмату шава. Мо бародарои азиз дар ҳамин дуни мазор зиндагӣ менем. Ин ҳамин мазора Худованд хайр кагит ва қабул куна. Ин ҳамин дар ҳамин мазорон деем. Хай чӣ кор кунем, маҷбур шудем дар дуни ҳамин мазор зиндагӣ менем. Ягон дастгир надорем, ягон ёрдамчӣ надорем. Хай чӣ кор кунем, маҷбур шудем дар ҳамин ҷо омадем зиндагӣ кестем. Хай ёрдам кунед шумо ки соҳиби як хона дашем бирем, ҳаминҷа бибирем бирем. Худои ҷунишин шуморо амри дуруст тия, Худо баракату тия. Ҳоли дар ҳамин дуни мазор деем. Ина 3 сол мешавад, 4 сол мешавад дар дуни ҳамин мазор дам. Ман на бача дорам, на шу дорам, ҳеҷ ка надорам ёрдамам кунад. Хай шумо хоҳиш дорам ки як ёрдамам кунед ки соҳиби як хона шам. Ҳамин пеши мазор бибиром бирам. Парвардигор Худо умри дуруст тия, Худованди Карим нигаҳдор. Хай чӣ кор кунам, ай маҷбурӣ мадам ҷа истодам. Маҷбур шудам ҳамҷа омам истодам. Чӣ кор кунам охи? Надорам ба як ҷора бирам. Раиси маҳалларо гуфтем, раиси маҳалла гуфт ки чӣ нестак. Ҳеҷ кас ба додмон нарасид. Хаб кем ҳамин дуни мазор да 3 сол 4 сол мешавад ки ҳамҷа зиндагӣ кестам. Хай чӣ кор кунам, Худованди Карим шуморо амри дуруст тия. Хай я ёрдамам кунед, ҳамин мазор як хона бигирем, ҳамин дуни мазор бибиром бирам. Ҷон, ин карта дар дасти худтон а? Карта дар дасти худам. Карта худтон дар номи чӣ фамилиятон онҷо да гап занед? Фамилия номи худам дам Назриева Фотима Алиевна. Ҳозир бо карта эсхата виза ка гирифтем. Ҳозир виза гирифтан вай дасти ки да? Вай ӯ ҳам дар дасти худ май, дар номи лихтар май. Назриева Маҳина Ҳикматова. Ҳардуш дар ҳарду дар дасти худ ман. Мо да карта нест бародари азиз. Карта дар дасти худ ман, ҳарду карта дар дасти худ. Мо рафтем холаҷон, ҳамин шумо ба неваратон дар либос харида додем, ҳамин бародари азиз вай кард, хайр кард. Ҳамода мо рафтестем, мода як дуо тест, сафармон бехатар шава иншоалло. Як дуои те ки ҳамин ҳиссашона кӯш кардагӣ хайр да, ҳамода як пишти кадр хизматшона расондеста, пишти кадр хизматшона расондеста. Ҳамода як дуои кунем ки шумо худтон дар назди Худованд қабул шавад. Ҳама да дуо тем иншоалло. Илоҳи омин, кишои сафар, сафарро бехатар, хуҷа хизр пеши басҳо рави саломат бие. Парвардигори Карим барори корту битиям, Худованди Карим ҳамин муродои моро ҳосил кунам. Худои ҷунишин бачаҳои раҳдориро нигаҳдор бошам, ҳам мара соғ саломат бунам. Худои ҷунишин раҳми моро бихӯре, Худои ҷунишин ба моро як соҳиби хона бикуне. Бисмиллоҳ аввал. Мо рафтем хона. Иншолло мешад, иншолло зир наша, иншолло ягон бизнесмен я тоҷира ҳамин мер шаҳри Қурғонтепада ягон кас боша, хайрхоҳ боша, иншолло як хонаро хайр мекунад шумо, зир наша. Иншолло хайр мекунад. Худои ҷунишинам гапи шумо шавад. Кор кунем мо. Ҳаминҷа ина вақт ша бародари азиз, ина ва ини роҳи калон централния. Ҳаминҷа медуроем, мазор я. Ҳаминҷада инами хонаамда зиндагӣ мекунад. Роз будаги хонада. Ина раҳи калон, шаҳри Бохтар айда, территорияи шаҳр шидаги ҷо. Касе омадани желание дорад, биёя, ҳами холамона аҳволшона бахабар шава, бохабар шава.